ҳамаи мо фикр мекардем ки динозаврҳо мурдаанд, аммо дӯстон шумо фикр кунед ки агар онҳо зинда мебуданд чӣ гап мешуд. ҳамада салом дӯстон. дар видеоролики имрӯза дӯстон дар бораи пайдоиши динозаврҳо гап мезанем. ва касе ки видеоролик интереснае марҳамат тамошо кунад. мо бошад сар мекунем, рафтем. чӣ хеле ки ба мо маълум аст, нисфи аз динозаврҳо дар натиҷаи афтидани сангадосмон мурдаанд ва нисфи дигарашон бошад аз натиҷаи яхбандии зиёд. оё ҳамаи ин рост аст? биёед дӯстон ба 10 сол пеш меравед ки дар ҳақиқат динозаврҳо чӣ гуна мурдаанд. ба гуфти яке аз олимони бузург 90% динозаврҳо дар натиҷаи афтидани санг ва 10% дигарашон бошад аз натиҷаи яхбандӣ мурдаанд. аммо боз дигар олимҳо мегӯянд ки ҳамаи ин дурӯғ аст. аммо мо дӯстон ки 21 аср аст зиндагӣ мекунем, аз куҷо медонем ки 10 миллион сол пеш чӣ гап шуда буд? оё сабаби мурдани онҳо афтидани санг буд ё дигар чиз? ва чӣ хеле ки мо медонем, баъд аз сари онҳо боз дигар намуд динозаврҳо зистаанд. аммо аз ин оилаҳо то ба мо фақат тимсоҳ, мор ва яшница боқӣ монд. аммо боз бисёре аз олимҳо мегӯянд ки чаро инсон намуд? на пӯсти инсон, на устухонаш ба мисли динозавр пурқувват нест. аммо динозаврҳо бошад, ҳам пӯсташон пурқувват аст, ҳам устухонашон. ва боз дар пушти баъзеашон устухон дида мешавад ва жӯлкаашон то он дараҷаи бузург аст ки метавонистанд якдигарро хӯранд. ва олимҳо мегӯянд ки инсон ҳам беқувват аст ва ҳам сурати хелу ҳам заиф дорад. олимҳо мегӯянд ки инсон барои зинда мондани худ аз сангҳо ба худ яроқҳо месохтанд ва аз пӯсти ҳайвонҳо барои пӯшиданашон ва дар даруни калҳо зиндагӣ мекарданд, яъне дар даруни кӯҳпораҳо, барои он ки онҳоро дигар ҳайвонҳо шикор накунанд ва онҳо кореро мекарданд ки қабилаи пештараи онҳо мекард. ва ҳоло бошад дар бораи динозаврҳо гап мезанем. инаш бошад дӯстон хело ҳам хандовар аст ки олимҳо мегӯянд, агар то замони мо динозаврҳо зинда мемонданд, мумкин буд ки барои худ хона ва техникаҳо месохтаанд ки дар охир онҳоро чизҳои сохтаи худашон мекушт. аммо боз баъзеашон мегӯяд ки динозаврҳоро санге ки дар наздикии офтоб қарор дошт месӯзаду ва ба замин меафтад ва аз ҳамин сабаб ҳам ҳамаи динозаврҳо мурда рафтаанд. дар сеюм сабабаш мегӯянд ки онҳо танҳо аз сабаби иваз шудани иқлим мурдаанд. чорум сабабаш бошад дар он аст ки гӯё оби уқёнусҳо кам шуда бошад ва динозаврҳо мурдаанд. панҷум сабабаш бошад гӯё аз ҳаво санг меборид, вулқонҳо меваромад ва тармаҳо мефаромад ва инҳо динозаврҳоро нобуд карданд. ва боз мегӯянд ки онҳо аз хӯрдани растаниҳо мурдаанд. чӣ хеле ки мо медонем, бисёре аз динозаврҳо растанихӯр ҳастанд ва дар натиҷаи иваз шудани иқлим дар зимистон растаниҳо заҳрдор шуданд ва аз замин растаниҳои заҳрдор баромад ва динозаврҳо ин растаниҳоро истеъмол карда мурдаанд. чӣ хеле ки мо медонем, аввал Африка бо Америка якҷоя буд, аммо баъд аз гузашти вақт материкҳо ҷои худро иваз карданд ва ин ҳайвонҳо хӯрок наёфтанд ва барои ҳамин ҳам несту нобуд шуданд. ва ҳоло бошад дӯстон дар бораи он гап мезанем ки аз он вақт то замони мо аз ин ҳайвонҳо ягонтааш зинда мондааст. садсолаҳо пеш гӯё ки шоир дар вақти навишти як китоби худ бо динозаврҳо рӯбарӯ шуда бошад ва гӯё охири заминро ҳам дида бошад. вале баъзе аз одамҳо мегӯянд ки динозаврҳо зинда ҳастанд ва онҳоро бисёртар дар об дидан мумкин аст. ва ҳоло мефаҳмем ҳамаи ин рост аст ё не? дар як ҷанг лашкари Рим мехостанд аз як тараф ба дигар тарафи баҳр гузаранд ва онҳо динозаври азимҷусеро диданд ки дар байни об шино мекард
бисёре аз одамҳо мегӯянд ки ин аспи обӣ аст, баъзеашон мегӯянд ки ин мор аст, вале баъзеашон мегӯянд ки ин танҳо ва танҳо самбақа аст. ва дар охир онҳо ба як хулосае меоянд ва мегӯянд ки ин динозавр аст. ва гӯё олимҳо дар асри 20 инро боз як бори дигар ҳам дида бошанд. аммо ин чӣ аст, ҳеҷ кас намедонад. ва ба гуфти шумо, агар дӯстон ин динозаври азимҷуса бошад, биёед хубтараш худамон роликро тамошо мекунем. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.